марҳилаи ниҳоии вазни то 71 кило ба Муҳаммадисо Раҷабов ва Наврӯзи Каримзод муяссар гардид, ки ба ин давр оянд ва барои инъоми олии наврӯзӣ дар Истаравшан нерӯсанҷӣ кунанд. бори аввал дар Истаравшан ин мусобиқот тантана кард. намояндагони кишварҳои Тоҷикистон, Қирғизистон, Ӯзбекистон, Эрону Россия хеле талошҳо карданд ва беҳтаринҳоро инъому тӯҳфаҳо интизор буд, ки дар фазои мутантан ба онҳо тақдим хоҳанд кард. огоҳӣ ба Наврӯзи Каримзод дода шуд. худаш ҳаракат кард, афтид, лағжид. чунин лағжишҳо имрӯз дар майдон зиёдтар буданд. ҳоло ягон иштибоҳе аз ҷониби Муҳаммадисо дида намешавад. Наврӯзи Каримзод якбор андаке пасивӣ кард, ки огоҳӣ гирифт. рақобати бачаҳои худталон идома меёбанд. нерӯсанҷӣ ҳарду шиддати алоҳида дорад. ҳарду ҳам касбияташон хуб аст. аз ин нуқтаи назар имтиёз ситонидан барои ҳарду мушкил аст. гоҳ ҳолати тасодуфан ё дар натиҷаи суратафдоии тез ва амалноят инҳо иштибоҳ намекунанд. дақиқаи сеюм ҳамсипарӣ шуд. ҳаракати Муҳаммадисо Раҷабов андаке беҳтар шуд. имтиёз нест. гардиши ки анҷом дод Муҳаммадисо андаке хатар овард, аммо худ лағжид. ба амали навбатии усули ҳаллуки беруна Каримзод таваҷҷӯҳ кард. онро хуб иҷро карда натавонист. аз ҳарду ҷониб, бале, аз ҳарду тараф усул рост чап иҷро кард. комёб нашуд ва акнун рақобат боз шиддати дигар мегирад. наврӯзи Каримзод ҳам дар муқобили Муҳаммадшариф Наҷмиддинов дар панҷаким хуб ҳунарнамоӣ кард дар марҳилаи ниҳоии мусобиқаи гӯштингирии панҷаким ва дар сониyaҳои охир
باخت. امروز چی؟ کوشش ها هستند اما نتیجه نیست. довар партрофро баъдан баҳогузорӣ кард ва ду довари дигар инкор намуд ин лаҳзаро. зарурати боздиди ҳамин лаҳза ба миён омад. баъдан нест аз наборҳои такрорӣ собит кардан ин лаҳазотро. муҳаммад исо бо тахаллуси ҷерия. дар ниҳоят ҳам наврӯзи каримзод дар дақиқаи охирин корашро хуб анҷом дод. чангаки дохилро сари вақт анҷом дод. боз ҳам наворҳои такрориро дидан лозим аст. 71 килограмми мусобиқоти имрӯза қаҳрамони осиё дар риштаи гӯштингирӣ намояндаи ҷумҳурии тоҷикистон Наврӯзи Каримзод.